салом алейкум ҳамватони азиз, шабатон бахайру шодӣ бошад. Имрӯз мо дар шаҳри Екатеринбург, аэропорт Кавсова ҳамватанон иншоаллоҳ сафар доранд ба шаҳри Хуҷанд, Тоҷикистон. дӯстои азиз, ногуфта намонад билетҳо ҳаст, номеро дар зери навор мешавад. иншоаллоҳ мо дар хизмати шумо ҳастем. дар тамос бароед. билетҳо аз ҷониби Екатеринбург, Хуҷанд, Екатеринбург, Душанбе, инчунин аз ҷониби Тоҷикистон ба шаҳрҳои Россия барои шумо иншоаллоҳ дар хизмати шумо ҳастем. номеро дар зери навор мешавад. иншоаллоҳ дар тамос бароед. худохоҳ канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. дӯстои азизам, ин навора адлица кунед. худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. ҳамватанон барои сафед, худованд ин рӯзҳои ба моям насиб гардонад.